медонед як мухлиси Барселона чӣ гуфтааст? Ман ҳеҷ гоҳ хаста намешавам вақте дар бораи Барселона мегӯям, зеро Барса хушбахтии ман аст. Ман чӣ гуна дар гуфтани хушбахтии худ хаста бошам? дуруд ба мухлисони содиқи Барсаи бузург. боварӣ дорам ки сафи ин гуна мухлисон ки дар ин миён ман низ ҳастам миллионҳо нафар аст ва ман ҳам бе ягон хастагӣ имрӯз низ дар бораи Барселона чанд хабари тозаеро пешкаши шумо мекунам. омода бошед, меравем то ки бишунавем ки Барселона боз киро оварданисту бо кадом схема дар финали ҷоми Испания бозӣ карданист. ҳамчунин аз вазъияти зонуҳои Жерар Пике ва Филиппи Каутино огаҳ мешавему аз он ки Холанд чӣ қадар маош гирифтанист. агар позаатон ён бошаст пас рафтем. Барселона бори аввал дар як мавсим бо як даста дар Испания 4 маротиба рақобат мекунад. Атлетик Билбао имсол ҳатто аз Реал дида бисёртар бо Барселона рақиби оштинопазир буд. дар се бозӣ Барселона 2 дафъа баскоро мағлуб карданд, аммо дар як бозии муҳим барои ҷоиза дастаи Атлетик Билбао дастболо шуд. акнун барои як ҷоизаи дигар Кубоки Испания ин дастоҳо бо ҳамдигар рақобат мекунанд. бозии мазкур дар майдони Севилья баргузор мегардад. Барселона 96 сол дар ин варзишгоҳ ҳамаи бозиҳои финалиро бой додааст ва акнун имкони хуб дорад ба ин ананаи наҳс нуқта гузорад. Атлетик Билбао чанд рӯз пеш дар бозии финалии соли гузашта бо Реал Сосидад бозӣ карда ба мағлубият рӯбарӯ гардид. дар кушиши дуюм талош хоҳанд кард ки ҷоми Испанияро ба даст оранд. барои боздам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз Адини Xbet дар ин рақобат коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунад. анонҳоеро ки ҳоло регистратсия накарданд бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонуси интизор аз ссилкаи бозӣ дар комментария. имконатро аз даст надиҳед. Барселона омодааст бозингари Лейпциг Даниэл Олмаро ба даста биёрад. сарчашмаҳо менависанд ки Барселона аллакай бо намояндагони бозингар бархе аз ҷузъиёти гузаришро ҳал карда интизори кушода гаштани трансфери тобистона мебошанд. трансфер маркет қимати футболбозро 38 миллион нархгузорӣ мекунад. дар 40 бозии дар ҳайати Лейпциг гузаронида ӯ 5 гол зада 11 паси головар низ додааст. бозингари Испания аслан тарбиятгирандаи мактаби Барселона мебошад ки дар солҳои қаблӣ ҳамчунин дар ҳайати Динамо Загреб низ бозӣ кардааст. чанд муддатест ки Луис Энрике ӯро ба мунтахаби Испания низ даъват мекунад. ба назар чунин мерасад ки Барселона дар хати ниммуҳофизат барои Бускетс ҷойгузин мекобад. ҳарчанд Серхио бозингари ҳайати аввалия буда мунтазам дар бозиҳо ширкат мекунад. аммо бо рафтани сину сол Бускетс сифатҳои хуби бозингариро аз даст дода истодааст. Миралим Пияниш бошад боварии роҳбариятро сазовор нашуд. олмо бошад бозингари ҷавон буда дар миёнаи майдон хело хуб боз мекунад. ба олмо ҳамчунин ҳарифи асливу услии Барселона Реал Мадридам таваҷҷӯҳ дорад. соли пол мадридиҳо ӯро бо нархи 30 миллион евро ба даст овардани буданд, яъне пайдаиши ӯ дар ҳайати ҳарифи ашадӣ имкон дорад. бори ҳамин Барселона мехоҳад пешдастӣ кунад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? оё олмо ба мо лозим аст? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар аҳди худ Барселона барои овардани Филиппи Каутино аз Ливерпул каму ғам не 160 миллион евро сарф кард. албатта 20 миллиони ин пулро Каутино ба шарти ба даст меорад ки агар дар ҳайати Барса 100 бозӣ гузаронад. мутаассифона барои ӯ дар 90 бозии худ ки ба моҳи декабри соли 2020 рост омад ӯ ҷароҳат бардошт ва инак то имрӯз аз ин ҷароҳат халосӣ намеёбад. ташхис нишон дод ки зонуи ӯ ҷароҳат бардоштааст ва моҳи январи соли 2021 ӯ ҷароҳӣ ёфта. тахмин зада мешуд ки Филиппи моҳи март ба майдон бармегардад, аммо дар раванди тавобат ӯ дар зонуи худ ноҷурӣ ҳис мекард ва маҷбур шуд ки дигар бора ба Қатар барои ҷарроҳӣ биравад. мутаассифона натиҷаи ташхис рӯшан кард ки ӯро бояд бори дуюм ҷарроҳӣ кунанд. шояд ману шумо ки аз дарди зону ягон бор ранҷ накашидаем надонем ки ин чист, аммо ҳамин зонуи сабил ин мардакро ин қадар ғам дод ки монед равад. ҳангоми тавобатёбӣ баъди ҷарроҳии дуюм маълум шуд ки акнун ҷарроҳии сеюм зарурат дорад. ана халос ин бечора то охири карьераи футболбозиаш ҷарроҳӣ кардан мегардад. ҷарроҳии сеюм бошад маънои онро дорад ки Каутино ин мавсим дигар ба майдон намеояд ва аз рӯи сарусадоҳо тобистони имсол ӯ ба фурӯш гузошта мешавад. инаш дарди ба хайр мемуд агар Каутино пулҳояшро ба пуррагӣ мегирифт, аммо чунин чи дар боло гуфтем бар тибқи як банди шартнома барои боз 20 миллион гирифтан аз Барса Филиппи бояд 10 бозии дигар кунад. ба назар чунин мерасад ки акнун ин пулҳо дар хазинаи Барса мемонад ва Лапорта онро барои харидории дигарон масраф мекунад. омадани Серхио Агюэро ба Барселона маънои онро дорад ки Каутино бозам ба бозингари эҳтиётӣ табдил меёбад, албатта агар ростӣ дар даста бимонад. вале агар боз Холанд ба Барса биёяд, пас гуфти бачаҳои гузари мо ба Филиппи вабше хлеб нест.
Жерар Пике омодааст ки ҳатто бо сӯзандору ҳам бошад дар бозии тақдирсози финалии ҷоми Испания бар муқобили Атлетик ба майдон барояд. Бояд гуфт қабл аз Эл Класико Жерар ин корро карда буд, аммо таибони даста ба ӯ иҷозати ширкат дар ин бозиро надоданд. Нигоҳ накарда ба оне ки Пике дар зонаи рости худ дардро эҳсос мекунад, аммо тамринҳоро идома дода истодааст, вале то куҷо имкони бозӣ кардан дорад ё на имрӯз маълум хоҳад шуд. Интизор меравад ки ӯ пеш аз бозӣ як бори дигар аз ташхис тайбон гузарад. Албатта қарори охиронро дар бораи ширкати ӯ дар бозии финалӣ Роналд Куман қабул мекунад, вале худи ӯ омодааст ки бо сӯзандору ҳам бошад баромада Барсаро кӯмак кунад. Ахиран баъди бохт дар Эл Класико Барса вазъияти худро дар пойгаи қаҳрамонӣ мушкилтар кард ва инак финали ҷоми Испания мавриди хуби ба даст овардани як ҷоиза аст. Аз сӯи дигар Куман ҳам дар баровардани Пике таваккал карданӣ нест, зеро ӯ як маротиб чунин кард ва гуфти ӯ гапо моргазида аз банди алло метарсад. Дар бозӣ бо ПСЖ Жерар Пике айнан дар чунин ҳолат ба майдон омад ва ахиран олам ҳама дид ки ӯ чӣ гуна аз қафои Мбаппе ракетмонанд мисли як тирхӯрда медавад. Барои он ки бори дигар Жерарро мавриди хандахариши мардум қарор надиҳад, Куман метавонад ки ӯро аз ҳайят гирад. Ӯ инак якуним моҳ шуд ки бозӣ надорад, дар 5 моҳи ахир бошад ҳамагӣ 5 маротиб ба майдон омадааст. Бар тибқи баъзан аз хабарҳои расида агар кампировоза набошанд, то ҳол Куман муайян накардааст ки бар муқобили Атлетик бо кадом шакл бозӣ мекунад. Аммо дар ҳамин ҳол Диарио Спорт менависад ки мутахассис дар бораи баргашт ба шакли 4-3-3 андеша дорад. Сарчашма ҳамчунин менависад ки даста метавонад аз баҳри шакли 3 муҳофизатгар гузарад. Бояд гуфт бо ин шакл Барса моҳҳои охир бозӣ мекард. Дар Эл Класико Барселона бо шакли бозигузории 3-5-2 оғоз кард, аммо баъди қисмати якум Куман ин шаклро иваз кард ва Барселона тавонист ки тӯбро таҳти назорат бигираду ҳолатҳои голзаниро ба миён биёрад. Бо тарзи бозигузории 3-5-2 Барселона баъди бозӣ бо ПСЖ бозӣ мекард, аммо баъд ба шакли 3-4-2-1 гузашт. Агар Куман ба шакли 4-3-3 бигузарад, пас мебояд миёни Сержино Дес ва Оскар Мингеса дар тарафи рости майдон интихоб кунад. Дар ин шакли бозигузорӣ ба майдон омадани Сержио Роберто низ имкон дорад. Дар маркази хатти муҳофизат бошад Роналд Араухо метавонад ки бо ҷуфти Климан Лангле ё Жерар Пике бозӣ кунад. Барселона ин мавсим аллакай 4 маротиб бо ин шакл бо Атлетик бозӣ кардааст. Ду бозӣ дар доираи Ла Лига ба фоидаи каталониё ҳал шуд, аммо онҳо суперҷоми Испанияро бохтанд. Шояд барои як мухлиси оддӣ ин шаклгузориҳо чандон аҳамияте надошта бошад. Барои онҳо муҳим Барселона ғолиб бояд. Гуфти бобои ғулом илоҳирам бо шакли 8-2 ё 9-1 бозӣ кунад. Главни ғолиб барояд. Шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва суст гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳама ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулу кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед. ё ҳамин бача девона шудааст ё пулмаст. Гап сари Эрлинг ХОЛАНД меравад. Ахиран ӯ гуфтааст ки танҳо ба дастае мегузарад ки солона маро 35 миллион диҳад. Ин бача хаёл мекунад ки дар Аврупо пул печат мекунанду барои гузаришаш 130 миллион пардохт мекунанду боз 40 миллиони дигар агенти ӯро медиҳанду боз 6 миллиони дигар падарашро ки намояндаи ӯ аст. Гуфти бобои ғулом дигар ҳеҷ ҷиҳат намефорад. Чанде пеш агенти ӯ Мино Раёла ва падараш бо намояндагони Барселона ва Реал вохӯрданд, ҳарчанд он ҷо сухан сари маоши солонаи ӯ намерафт. Аммо ахиран ин ду марда ки гуфти тоҷико ба ақл мақсад гузоштанд ки ҳар кадоме ки Эрлингро мехарад бояд соли ба ӯ 35 миллион евро диҳад. Ман акнун ба иддаои собиқ президенти УЕФА Мишел Платини сарфаҳм меравам ки гуфт инро одамфурӯшӣ мегӯянд, ҳарчанде ки ҳанӯз рекорди гузариши Неймаро ба ПСЖ касе назадааст. Аммо дар он гузариш ин қадар нозу нуз набуд ки ҳозир Эрлинг бо падару агенташ дорад. Чанде пеш яке аз грандҳои футболи Англия баъди фаҳмидани ин ҷузъиёт аз харидории бозингари норвегӣ Томан даст кашид. Ба бокумони ғолиб Барселона ва Реал низ ба ӯ имкони пардохти ин қадар пулро надоранд. Борусия ҳам дар навбати худ Холандро сар доданӣ нест, ҳатто дар сурати ба Лигаи Чемпионҳо нафтани даста ҳам. Роҳбарияти клуби олмонӣ мунтазам бо ӯ дар ин бора суҳбат доранд. Шояд ҳамин таваҷҷӯҳи зиёд ӯро ба якбора эркаи тамоми Аврупо кард. Шумо тасаввур кунед ки ӯ мисли Мессию Роналдо бозӣ кунаду
ҷоиза ба даст биёрад, чӣ нозу бозоре мекарда бошад. Тоҷикҳо як мақоли хуб доранд ки Эрлинг уро бояд ҳалқа бар гӯш кунад. Бисёр талаб макун ки ба кам зор шавӣ. Гуфтам бузургони мо, яке нашавад ки бо 900 сомонӣ дар равшани клуб ё шикамқарор дар шоҳини Муминобод бозӣ кунӣ. Бо ҳамин тамом интизорем ки шумо андешаҳои худро дар ин бора бенависед. Албатта нависед ки олмо барои мо зарур аст ё ин ки на, ва ҳам нависед ки оё мешавад ки Куман дар баровардани Пике таваккал кунад. Дар бораи Холанд нанависед, ҳам ҷои гила нест. Аммо агар касе аз шумо ҳамин давои дарди зонуро донад, ба ҳамин Каутино бечора кӯмак кунед. Агар не, магарам худам аз Доруҳои Азия маркет як-ду равған равонаш кунам. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.